мардуми шарифи Тоҷикистон номи ман аю. Дӯстони азиз, хушрӯ гӯш кунед. Ман просто так гап назадисам, ҳаматонони азиз. Ман бахилӣ ма гап назадисам, дӯстони азиз. Ман ҳеҷ дар кор нест. имрӯз дар Санкт-Петербург як нохушӣ аст. Як бародар занг мезанад, мега Аюб юрист матра дар тикток тамошод мекунам. имрӯз мега дар Санкт-Петербург чӣ гапе буд ки дар тамоми ҷо милиса. А Москва уже як ҳафта аз ҷойчиги дар тамоми ҷо милиса аст. мега именно тоҷикоро мега дар метро маълум кардан қариби 11 нафар будем. мега бурдан мона мега адел як кабинета шундан мона як қувваза шундан ки мефаҳмем забони русия нафаҳмем переводчик фарод кунем. мега бисёр бародаро буданд ки мо мефаҳмем. хай қувваза дод во хондан монда ки фармони Верховный суд барои именно проверка телефон. ҳама мега морӯзи як нафар норӯзӣ буд. спорид ки шумо ҳақ надоред телефони мара буковен. корманди МВД мега ман фармон дорам. ба он тоҷик мега ки ман жалоб мекунам. это гуфт твой право. так доред. мега ранги одамворӣ мега як шумра телефона заданам компютер шонам ҳама чӣ биромад. телефон ман мега код дошт, код даже напурсид. уҷода фсб буд. ҳам шумра дар телефон мезанам мега бародари азиз ҳама чӣ мебура экранда. суратҳоамона тамошо накардан. видеоамона тамошо накардан. именно фейсбук, именно ютуб. ака мега боҷа история дошта ҳамун ҷое ки тамошо мекунем ҳама сахранӣ мешуда. бале дӯстони азиз. мега именно ҳамун ҷое поискда сразу дромадан ҳамҷо гуфтугӯ. ягон гап ягон чӣ мега 5 минутӣ накашид мега. як одама проверка кардам. регистрация напурсидан, ҳеҷ напурсидан. мега ранг одамворӣ додан, телефон монан, чест додан, гуфтан ҷавоб. ай бародар вақти додара проверка мекунад, и ака мега як мардаки калонай. риш дорай, сарш кал мега. ай 50 зиёд буд. и дар Исло ТВ подписатсия будай, дӯстони азиз. дар байни 5 минут медон чӣ гап шуд ҷада бародари азиз. тамоми направление омад мега. барои айна мега мара ман кардам. ура мега 3 соат проверкаш кардам мега дар ҳамин кабинети муштагим. савол ҷавоб. та як ҷо мешиносӣ, як ҷо медонӣ Исло ТВ-ро. сразу суратҳои кабирира, суратҳои кира буд, чӣ дорад дар садои мардумай. ура шон дод суратҳоша дар ҳақ ба ботила че сурати ура шон доданд. именно сурати кабирира шон додисанд. именно шумо як ҷо мешиносед ёра. шумо медонед ки ё террорист ҳастанд. ту барои чӣ подписатсия кардагӣ? ту медонӣ хеле о тоҷик отказ кард сразу ки мега ма дар як склади фрукти гуфт кор мекунам. ҷои бисёр тоҷика может бит во мега тамошо кардан, подписатсия шидан. мега ман намедонам киро подписатсия карда. мега ман намешиносем. аввал зӯрӣ кард, телефонша надод, беақлишан ёк мега ка. охирда омад, ларзаш гирифт ки уҷа бисёр тоҷикора фурӯх бародари азиз. чӣ мешавад? ман гуфтам чӣ мешавад? ҳамаевора меорам, проверкашон мекунам. ҳамаевора. мо акрамем дар дӯстони азиз. гунора мекунем. мега ба мега ки мо дар як стройка кор мекунем. 200-300 нафаре может бит вокаига. ай пишти як душ шакал ҳазоро тоҷик шатан мехӯрам. ана гуфтанаш ки ту бояд қати мо бирай, ту ишон битӣ гиҷодан. мега ки гуфтан бурданаш. баъд мега мара проверка кардан, ҷавоб додан. ҳамватанони азиз, бародарони азиз, чӣ дар корад? назарати ислом террорист эълон кардаги аст Верховный суд Российской Федерации. дар территорияи Российской Федерации, не только территорияи Российской Федерации, именно Средняя Азия, именно дар ватани азизмон ё террорист ҳастанд. дӯстони азиз, ту одамеро ки тамошо мекунӣ, подписатсияш мекунӣ, як борак историяшо варақ бизан, ки аст? хай кора карди, ту чӣ бо мегӯ ки ман дар як ҷо кор мекунӣ, қариб 100 нафар зиёд тоҷикӣ. чӣ гапора ту мезанӣ? куну ҳунаре надорӣ? як мардаки калон ва бизана ягон хоҳараки мо боша ҳамҷода, бизана ягон додараки мо боша бе документ.
های زوری کدی ایوال خداجون 20 اوترما برای دادرکانی عزیز خواهرکان در کار نیست این کارا یا تروریست هستن گپایی که زیستن یا زیدی رسید فدراسیا گوش کنید شما فکر میکنید توجکی گپ زیسته можна не دوستان عزیز внутренний дела коркиса احتیاط باشین هموطنان عزیز احتیاط باشین صدای مردم ده حق و باطل ایسلا تیوی ده محیدین کبیری ده کیان با که شما تماشاشون میکنین کیان ای پشتی زندگیشون در کار است ای پشتی نمیو چی عذابی کشیدیم ای دسته این نمیو آخه ورق شما بزنین کی هستن کبیری کی است اقبال کی است گروپ 24 مغول کی است ورق شما بزنین کی هستن اینا شما دستگیرشون میکنین کی هستن زنده باشین دوستان عزیز من پروسا تا گپ نمیزنم جوی کارم گرم من پروسا دلم برای ملت میسوزه برای که بسیاری ما نمیفهمیم چیکار کیسی هموطنان عزیز بیا ما در فکر پدر مادرمون باشیم همش خوب میشه все будет хорошо احتیاط باشین دوستان عزیز حق دارن که برای شما را پرارکت کنن 4 ساعت فرمان ورخوانی سود است حق دارن که تلفن را پرارکت کنن حق دارن دوستان عزیز تا ماه سپتامبر 2023 را فرمان است внутренний дела Российской Федерации коркиса ما دستگیرشون میکنم برای که تا حق نداره که یک تروریست دستگیری کنی پاتیساسش کنی تماشاش کنی زنده باشین دوستان عزیز احتیاط کنید